таъсири COVID-19 ё худ экологияро бар ало мушоҳида кардем. Бинобар чанд муддат фаъолият накардани корхонаҳои бузурги дунё ҳавои атмосферӣ ба худ омад. Зеро дар фасли баҳор ҳаво гарм, боришот нисбатан зиёд шуд. Дар фасли зимистон бошад аз 1 рӯзаш оғоз карда, яъне 1 декабр барф борид. боришот табиати ватанро хеле зебо кард, аммо якчанд мушкилотро ба миён овард. ҳарчанд мақомот барои пешгирӣ кор кард, аммо танбашавии ҷойборҳо аз ҳисоби оби борон ва яхбандии роҳҳои асосиву пиёдагардон аз ҳисоби боришоти барф ба миён омад. инҷо маркази шаҳри Хуҷанд аст. боридани борони майда ва пуршида шаби гузашт, яъне соати 9 санаи 18 октябр оғоз гардида то соати 17:00 идома кард. ин борони аввалини фасли тира моҳ аст. миқдори боришот 22 миллиметрро ташкил дод, ки он аз меъёр нисбатан бештар мебошад. яъне аз меъёри муқаррари зиёд боридани борон, танбашавии об дар ҷойборҳову роҳҳои асосӣ ва ҳам байни маҳаллиро ба миён овард. боришоти борон мушкилотро барои пиёдагардон ва ҳам ронандагон эҷод кард. ин ҳолат на танҳо дар чанде аз минтақаҳои шаҳри Хуҷанд, ҳатто дар маркази шаҳр ба назар расид. сабаби асосӣ якбора пуршиддат боридани борон аст, ки танбашавии ҷойборҳову қубурҳои обгузарро ба миён овард. 4 саҳар ресид, ҳамин бориш сар шуд, корбарӣ шуда истодааст. кадом минтақаҳо танбашавӣ бештар ба назар мерасад? аку марказои кӯча, дурнои банинбаҳо, ҳамаш аку дурнои шаҳр ҳамаш таъмин шудааст. барф чанд мушкилот дар роҳҳоро ба миён овард ва он сабаби танбашавии роҳҳои асосии шаҳри Хуҷанд гардид. аъзои ситод барои бартараф намудани оқибатҳои барф дар роҳҳои асосӣ ва роҳҳои мушкилгузар тариқи 4 нақлиёти махсус маводи зидди лағжишро пошиданд. ин кор шабона низ сурат гирифта, то соати 10 санаи 5 декабр тақрибан 53 тонна маводи зидди лағжиш пошида шуд, ки таркиби он намак ва хуми шусташуда мебошад. ҳоло барои ин 500 тонна маводи зидди лағжиш дар корхонаи мо омода аст. дар ҷойҳои хатарноки шаҳри Хуҷанд мо пешакӣ бароварда маводҳои зидди лағжишро омода намудаем. новбаста аз корҳои бартарафкунии оқибати барф, яъне пошидани маводи зидди лағжиш, барфи нахустин чанд нақлиётҳоро ба садама дучор кард. ҳарчанд садама марговар набуд, аммо барои ронандагон хароҷоти зиёдатиро ба бор овард. ин ҳолат аз ҳисоби лағжидани чархи автомашинаҳо ба вуқӯъ пайваст, зеро бештари автомашинаҳо чархашон баҳорона буда ба обу ҳавои фасли зимистон мутобиқат намекунад. давоми 4 соати субҳи санаи 9 декабри соли 2022 ба нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд аллакай 8 нафар муроҷиат карданд, ки қисме аз онҳо аз ҳисоби лағжидан ба ях ва барфе ки имрӯз борид муроҷиат карданд. бештари онҳо даст ва пояшон шикастааст. духтурони ин нуқта саривақт ба онҳо кӯмаки аввалини тиббӣ расонида истодаанд. давоми 8 рӯзи моҳи декабр ба нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд 299 нафар сокинони вилояти Соғ муроҷиат карданд. аз ин рақам 88 нафар осеби шикастани даст ва ё пой бардоштанд. бештари шикастани дасту пой аз ҳисоби боришоти барф ва яхбандӣ дар роҳҳо ба миён омадааст. ин омори расмӣ буда духтурони осебшинос онро тасдиқ менамоянд. ин духтараки ноболеғ аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. субҳи имрӯз санаи 9 декабр ӯро модараш ба мактаб гусел кард. пас аз 10 дақиқа хабари дар барф ва ё ях лағжида афтидани ӯро ба бибиаш расонданд. духтарак дар даромадгоҳи мактаб афтидааст. духтурон баъди назорат ва таҳлил муайян карданд, ки дасташ шикастааст. мактаба рафтоскинда афтидааст. пеши мактаб даромадаш кард. сони маълимаш одам монданд, дастиша баста гирон онданд. сони манг эси гирон онданд. ин кай шуд ин кор? ҳамин то ба соати ҳашанба, ҳамин пагрӯз. имрӯз чандем числа? нӯҳум числа, ҳамин рӯз соати ҳашанба шуд. раҳбарои хола баробари гаҷбандӣ шудани дасти наберааш аз сокинон даъват ба амал меорад, ки ҳангоми гашту гузор эҳтиёткор бошанд, зеро бинобар боришоти барф ҳарчанд табиаташ зебо аст, бардоштани осеби ҷиддӣ вуҷуд дорад.